Салом алейкум бародаро. Надеюсь ҳама каса созен, тенҷен, сиҳат саломатен. Хостум ай як трагедие ки бигем дар шаҳри Кӯлоб недавно шидад, як авария. Мехоҳам барои мардуми Кӯлоб ҳамдардии худро баён кунам. Аллоҳ ҳар як оилае ки фарзандша гум кард или ягон хештаворша гум кард, барои шумо сабр бутия ва одамое ки гузаштан, Аллоҳ ҷошона ҷаннат кунад. Бениҳоят як видеоеро ки тамошо кардам, ба худо Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Темаи ирӯзаи мо нашод стратегия мешавад. Чӣ хел дар криптовалюта правилна савдо кардан. Барое ки ҳамин стратегия бародаро бениҳоят чизи муҳимай. Агар мо стратегия надошта бошем дар ҳамин криптовалюта, бениҳоят қиин мешавад кор кардан. Лучши бе стратегия криптовалюта дуромадан дар кор нестай бародаро. Бароям и слишком темаи важная ва имрӯз ман мехоҳам ки ҳамин стратегия ки ман истифода мебарам, ман мехоҳам ҳамин стратегияи худма дар шумо нишон диҳам. Агар шумо дар ҳамин стратегия маъқул шавад, метавонед истифодааш баред. Агар шумо ҳам ягон варианти худтона дошта бошед, марҳамат дар комментария пешниҳод кунед. Ман дар интересно мешавад ки стратегияи шумо ҳама бинам. Пеш аз оне ки ман сар мекунам, нашод як тема мехостум гап занам. Бениҳоят бисёриё дар Инстаграм ада навистестиянд, нашод якчандта блогерои тоҷик бигем шикоят кардестиянд, шикоят бениҳоят зиёд навистестиянд ки то што курс мехаранд, фиребшон мекунанд, мақсад ҳеҷ ёд намегиранд баъди ҳамун курсҳо. Рости гап, вақте ки ман пурсидам киян чиян, ман да гуфтам, ҳайрон шидам да, барое ки ҳамун одамо бисёриёш бигем то ӯ рӯзакора айма мепурсиданд ки чихе регистратсия кунем дар Binance. Яъне субҳаналлоҳ, регистратсия карда наметонистанд. Имрӯз курс мефурӯшанд. Майла, курс фурӯхтан это не проблема, просто ҳамин курса дастои нафурӯшен. Вақте ки шумо мардуми худтонда, мардуми тоҷиктонда якчира мефурӯшен, имина нашод бигем знания. И ҳамин криптовалютарам бигем як знания, як намуди роҳи пулкоркунияй. Вақте ки шумо ҳамин як знанияро як одамда фурӯхтестен, фиреб накунем бародаро. Барои пул шида тоҷики худтона фиреб накунен. Субҳаналлоҳ, як хеле ҳамун одамо, ман медонам мисол ҳамун одаморо знанияшонада дар кадом левел истодагиай, бигем ҳамин криптовалютаро бомба мефаҳманд. Но курс мефурӯшанд, мардума фиреб карда мефурӯшанд. дар курсҳошон якчанд дона видео нишон медодиянд. Элементарни як чизои оддӣ, чихе регистратсия кун, чихе пул дурор, тамом. Яъне агар бародаро шумо фикр кунед ки ҳамин курсай, ман мехоҳам шуморо агарчит кунам, курс нестай. И бахшен мара барои ҳамин гап, и наёбай. Шумо чихе совистон позволид мекунад ки 4 мардуми камбағала, 4 тоҷики худтона ки бигем дар стройко бечора кор мекунанд,
дар ресторано, дар беруно, хинукиё ба як азоб ҳамун пула кор мекунанд, шумо ба роҳи дурӯғ пули ҳамиёро мегирен, знания наметиҳен ҳамиёда, изо намекашен. Шумо вообще чихе хов мекунен? Шумо вообще чихе ҳами сума тратид мекунед дар худтон, дар семьятон? ман валлоҳ қасам шуморо ба худо намефаҳмам. хеле одаморо камтарак изо бикашен. ай ба валлоҳ қасам, ай ба мардуми худтона барои сум шида мардуми камбағала шумо фиреб кардестем. ҳами канали ютуби ма чихе пайдо шид? канали ютуб ма вообще даже дар фикри ин чизам набудам, барое ки ма дар ҳами Шветсия ма фирмаи хидмат дорам, ма кору бори хидмат дорам. алҳамдулиллаҳ ман ашёд сум танқисӣ надорам дар Европа. ма кору бори хидмат ба хидмат 100%. но ҳами идея чихе пайдо шид? из-за того, что ма дар тоҷико бисёр обращаться мекардам бародаро, ки ака ҳами чиза мо дар фаҳмон, чихе дар ҳамҷа мо савдо кунем, чихе регистратсия кунем, чихе пул кор кунем. мақсад ма мефаҳмондумшон ба худо қасам соати 1 шав, 2 шав, 12 шав, 10 шав абед любое время меомадан пеши ма ёрдамшон мекардам. хотя бениҳоят занят будам, объектон бисёр буд, корон бисёр буд, но ман ҳамода время удилят мекардам, ёдшон медодам. баъд бародарои наздикам гуфтанд: рустам, чем ҳам қахта ғам додана, ги як канал кушо, чиста аддуши мардум да ёд бите ҳами чиза, мардуми худ монда. барои чӣ ма ба забони тоҷикӣ кардагим ҳами канала, чтобы именно тоҷики худ монда ҳами чиза бепул, чиста по-братски ёд тием. ма метонист, ма англисӣ гап зада метонам, ма шведӣ гап зада метонам, ма забони русӣ гап зада метонам, ма метонистам контенти хума ба дигар забон кунам, 1 секунда аудиторияма калон кунам, шинам а ютуб сум кор карда. но не, ма гуфтам ма ба забони тоҷикӣ мардуми хума ёд метиҳам, чтобы мардуми ма, тоҷики мо дар Россия, дар Европа, дар дигар ҷоё кор мекунанд, азоб мекашанд, ҳами чиза ёд гиранд, ранги экстра, чисто як дополнительный доход шавашона. но ҳами чиза чорта мардуми чорт бигем мешавада. биткоин, крипто, ма трейдер, ма ин, ма уин, мо иқа кор кардесем, мо иқа гапи дурӯғ. гапи дурӯғ. ягон чи шумо кор накардесте, шумо мардума наёб кардесте. изо бикаше камтар. абача курс мекунем, молодцы, аддуши, шумо як чизи зура продвигат кардесте, но ҳами чизи зура шумо ридестен. плюс мардуми худтона фиреб дорен. ба худо қасам, ай бай, валлоҳи иҷада не обязательно ман номои шуморо дар иҷа бубром бигирам. шумо худтон прекрасно медонед ман ашод кӣ гуфтестам. камтарак номустона включат куне. шумо худтона лично ҳами шумо худтона ранги ҳамун одамое ки ҳозир ай шумо курс харидесан мехоҳанд знания бигиранд ку, ранг тнами лично шумо ранги авай коригари простой биден. шумо ба азоб сум кор мекардед худтон. ин рӯз блогер шидаен, ин рӯз типа криптовалютаро гарани мефаҳмен, подписчик дорен, истифода бурдестен, мардума конкретно истифода бурдестен, сумшона бигем конкретно фиреб карда гирифтестен. накунен ҳами кора, ин неправильное. подписчикои ма подтвердид карда метавонанд ҳами гапои мара лично, ки то что мада дар инстаграмам ҳар рӯз менависам: ака курс дорӣ, ака курс дорӣ, ини қасумуд метем, и қасумуд метем, мада ёд бите. ман мегум шумо постоянно ки бародаро ма курс надорум. ягон канали дигадам агар, барои ки ман чандта аҳамият додум дар телеграм, криптолинкерс кушодестиян, тач крипто номи канали ма қатӣ типа курс ҳамаш дурӯғай. ман дар ягон ҷо курс надорум. агар дар ягон ҷорам диден
канали ма қати хичакадагия и канали ма нестай бародаро. Инстаграми ма галочка дора, ҳамун инстаграми май тамом нест дига да ягонҷо ма информатсияро намепартам. Агар да ҳами инстаграми оригинали ма информатсияи курс буромад, тогда и маем. Но да ҷое ки шумо мебинен информатсияое ки мара истифода бурдагиян, курс предлагат мекунанд, и ма нестам бародаро. Ва курса ма барои чи дани ма мен намекунам? барое ки ма медонам ки ма вақтма удилият карда наметавонам да ҳамин мардум 100%. ма 100% ҳозир шумо да вақтма удилият карда натавонам мардума ҷамъ кунам, пула бигирам, лекин шумо да знания натиям, и уже номардия, и уже неправильный подход. Иншаалло да инстаграми ма амоли ба наздикӣ ма мепартам курсо, но иншаалло ма дастойни курсо шумо да бародаро мепартам ки шумо реально ёд бигирен. Но и курс пурса вали усу мемонем, бе курс бе ичи. ҳами чизе ки ҳозир шуморо як каби курса даъват доранд, ай шумо пул гирифтестиян, да ҳами канали ма бидроен бе пулай, бе пул. ма барои шумо ҳамира мондестам ки шумо ҳами чиза ёд бигирен. И як дуюмаш, имина нашуд ҳами бародарое ки менависен мада фалони фиребам кард, иҷа пул додум, уҷа и кардум, у кардум. Бародаро камтарак зирак шавен, ҳушёр шавен. Мардуми мо, мардуми тоҷик як хислати аҷоиб дора, камтар соддаай. мо бениҳоят мардуми хубем, мо мошоаллоҳ мардумем, но соддаем, тез бовар мекунем. Вай мошин гирифтай, вай и гирифтай, вай и кардистай, у кардистай, дурӯғара да инстаграмошо мепартованд. Ана вай сум кор кардистай, ҳозир имара ёрдам мекунам, ҳам кор мекунам. Но бародаро, на ҳама мехоҳанд ки ту сум кор кунӣ. Ваё сум кор кардестиян, айрӯи шумо вори одамо сум кор кардестиян. Из-за того, что знаниятон камай, истифодатон мебаранд. Из-за того, что соддаен, истифодатон мебаранд. Доверчивӣ набошем, кунҷковӣ кунем, дроен ютуб, дроен гугл, дроен инстаграм, дроен телеграм, бихоне, изучат куне, пеш ая ҷои рафтан, як курс харидан, шумо и кора худтон метавонед карда. Например, ҳамун курсоеда ки 6000 метед, 10000 рубл метен, ҳамун пула бигиред да бинансои худтон бидрорен, ҳамун пул қати трейд кунен. Ҳавай, даже если ам 5000 ам ту гум кади, мисол да трейд, хотя да спот ту пул гум намекунӣ, но фьючерси ки ваётра даъват кардестиян, якумш ҳаромай 100%, дуюмш фирептон кардестиян, ягон чи ёд наметан, лучше ҳамун пула бигирен, да кошелёкои худтон партовен, ҳамун пул қати савдо кунен, ай ҳамун пул шумо экспириенс мегирен. ҳамун пуле ки мисол шумо истифода мебарен, таҷриба мегирен. пускай пули худтон қати таҷриба бигирен, даже если куҷоида камтар месӯзен, зато ту медонӣ ки ту худат кади, худат таҷриба гирифтӣ. ане ки яло шахрда бурди сумта доди, тура ҳичи ёд надод, ай уҷа буромадӣ, то ҳолиам баъди ҳамун курс да калаи ту ҳичи нест, намедонӣ чӣ кор кунӣ. барои чӣ ма и гапоро гуфтестам? Ман ай пеши худам нагуфтестам бародаро. И гапоро ма да бисёр навистесям да инстаграми ма. бо ма мебинам бачакои ёшам, бачакои ғарибан. Просто дили ма месӯзада да михали бачако мардак вори. барое ки ма худам ҳамин роҳҳоро гузаштагим да Европа. бепулӣ, кори вазбин. ма медонам чие и чиз. просто обидное ки ҳамин бачакоро фиреб кардестиям. бароям ка илтимос бародаро, содда набошем, ҳушёр бошем, зирак бошем. пеш аяк аз да пул додан, курс гирифтан, 100 бор фикр кунем, стоит ҳамин одам дастойне, ҳамин одам чӣ мефаҳмад да крипто, кай криптовалюта омад, чанд сол кор кардестай, доказательствош ҳастай, да сайташ, да страничкаш мепартова результатои реалниша, медроя аккаунтша шумо да нишон додестай, дилитса кардестай. ҳамаи чизо да ку ҷиддӣ боше, нигоҳ кунед бародаро ки фирептон накунад. барое ки ман медонам шумо чӣ ба қиндӣ ҳамун пула кор мекунед. хай
ҳама қана шуд, ҳами тема хостум гап занам. Биёин мавзӯи ирӯза да мегзарем. Нашуд стратегияи савдо. Худо гарани сарм дурак мешавам хали субҳаналлоҳ. Так, стратегияи ки ман кор мекунам, стратегия ки ман истифода мебарам, чӣ халияи бародарон. Например, допустим, да баланси шумо $1000, хорошо? Клавиатураи ман русский надорам, ма барам ба ҳарфҳои англисӣ менависам. Допустим, да баланси шумо $1000 ҳастай. Шумо як монетаро хариданиен. Барои ин монета харидан мода чӣ дар корай? Стратегия дар корай. Ма ҳамин монеткаи аудиора чиста барои пример стратегияро ами истифода бурданша, чиста монеткаи аудиора пример меёрам тона. Ин маънои ора надорад ки имин ҳамин монетаро равен харин. Ин чиста барои примерай. Мисол мегирем, шумо монеткаи ҳамин аудиода савдо каданиен. Да баланси шумо $1000 ҳаст. Мо чӣ кор мекунем? Мо намеоем сразу монетаро харем. Ҳамаи пул монда. Барои ки нигоҳ кунем ки график и ҳозир 7 рӯзадай, ма графики общира мемонам за всё время. Хорошо? Ай соли 2020. Нигоҳ кунем ки поёнай болоай, поёнай болоай, боло поёнай. И яъне ай ҳамиҷа усу, ай инамиҷа усу гузашта меша уже. Гузашта. Ё ҳама гузаштагӣ рафта. Яъне история уже. Реальность ина иҷадай. Мо 100% наметонем фаҳмида ки бозор ҳозир боло мера или бозор поён мерава. Барои ана ҳамиқа мода стратегия дар кора бародарон. Так. Афруза таймфрейм да мемонем. Инеми график как раз хушрӯай, чтоб ма шумо да фаҳмонам чӣ стратегияро истифода бурдан дар корай. Например, нигоҳ кунед инемиҷада монетка 1979. 19 цент. Окей? Например, мо ҳамиҷада 19, допустим, 1960 да бозор дромадем. Хорошо? Менависем якм аудио 1960 цент. Хорошо? 1960 цент. мо ҳам монетаро хариданем. Мо ҳамаи пулда намехарем. Якм покупкамона мо мекунем $200. Ай $1000 ки дорем, мо $200 қати медроем дрини ҳамин монетка. Хорошо? Так. $200 тақсими 0,1960 мешава 1020 монетка. 1020 монеткаи аудио. мо 1960 да яъне дромадем да ҳамин монета. Хорошо? И раз монета поён фуромад. мо нигоҳ кардем ки монета фуромад, допустим, 19 шид. мо дуюм покупкамона мекунем. Аудио. Монетка нархаш 19 цент шид. То же самое $200 да мехарем. Паника ай ҳама чизи безебай да бозор. Ошибкаи калон ҳамия ки ман лично ин чизоро просто гузаштагиам, ай опити худам ҳамин чизоро шумо да нишон додистам бародарон. Вақте ки ман якм сар кардам, я монетаро харидам, монета поён фуромад. Ман хеле уже мандражда будам. Ман сӯхтестам. Резка мефурӯхтам монетаро. Мисол $200 да монетаро харидам, $190, $180 мефурӯхтам. Яъне $10, $20 минус қати. Мегуфтам не ин монета ғалати диса. Ай ошибка буда.
ма из-за этого ҳамун ошибкҳоеро ки гузаштагӣ мисол уже опыт шидагия ма шумода мехоҳам правилни савдокунира нишон дим. Например, вақте ки монета меғалта, паниковать кардан дар кор нестай, трезво фикр кардан дар кора. А барои чтобы паниковать накунӣ, барои ҳам камода стратегия дар кора. Вақте ки мо я стратегия қати миёем, фарқ надора и бозори криптовалюта, бозори реальния, там ты намедонам да гӯшт мефурӯши, картошка мефурӯши, мошин бизнеси, ты строительный бизнеси. Агар ты стратегия дошта боши пешаки я план, ты естественно уже медони чикор кунӣ, ты аичи наметарсӣ. Барои ҳам қада криптовалюта ҳам ҳамеша план бояд боша, стратегия боша. Хорошо, монетаи мо 1960 буд, мо $200 харидем, монета ғалтид 19 цент шид, окей? Натарсида $200 дига вложить мекунем да монеткамон. Мешава 1052 монетка. Монеткаи аудио мешава. Нигоҳ мекунем, бозор меғалта. Мешава 1850. Паника намекунем. Паника накарда бо мехарем монеткаро. 1850 да $200 дига да монетка мехарем. Так, $200 $1850 мешава 1081 монетка. 1081 монеткаи аудио мешава. мо уже ай баланси $1000 мо $600 мона тратид кардем. Остаткаи мо $400 ҳаст, яъне 400 мо уже бо страховка дорем. Хорошо, мо нигоҳ мекунем, бозор дальше меғалта, мешава 18 цент, окей? Мешава 18 цент. Паника намекунем. бо бозор да 18 центи мо $200 дига да мехарем монетка. $200 тақсими 0,18 центи мешава 1111 монета. мора мон $200 дига мон страховка. мебинем дальше поён мефурӯя. монетка мешава 17 центи 74 допустим. но мо мегем 17 цента 80 да мехарем ша. допустим, барои ки мо 100% динора намедонем куда биҷоем. 80 центи харидем бо последний $200 ки да баланс мон мондагӣ буд. $200 тақсими 0,80. $1123 монеткаи аудио харидем. Так, суми мо тамом шуд. мо $1000 да 5 сделка қати ҳамин монеткаи аудиора харидем. цена входа буд 1960, хорошо? Последний покупкаи мо буд 1780. Анак мо бояд тотал монеткамона ҳисоб кунем ки мо чанд қадар монеткаи аудио дорем. 1020 плюси 1052 1000 плюси 1081 плюси 1111 плюси 1123 5387 монетка мо ҷамъ кардем.
5387 монеткаи аудио мо харидем да 5 сделкамон. Хорошо? Я буду ҳисобш кунем, ками хато накардем. 1020 плюси 1052 1081. Не, все правильно. Хорошо. мо да 5 сделка харидем 5387 дона монеткаи аудио. Окей? Дальше нигоҳ мекунем ки бозор обратно боло мерава. Хорошо? Например, обратно омад нархи харидагии худ монда. Дидене ғалтид буромад ғалтид бо обратно боло омад. Допустим, ҳами 1960 худмон омад. 1960 цент баробар мекунем. Так, 5387 монетка зарби 0,6 $1055 шид пули ман. нигоҳ кунед ки мо 1960 покупкамона сар кардем, яъне цена входаи мо шид. вақте ки бозор ғалтид, мо постепенно монетара подобрать кардем ай поён. вақте ки монета обратно ҳамун 1960 шид, мо уже плюс даем. дальше вақте ки мо мебинем монета боло рафтестай, ту уже плюс рафтан мегирӣ. допустим, не обязательно ки ту дар 1960 фурӯшад. ту метавониш дад кунӣ. барои ҳамин цел бояд бошад, ту план бояд дошта бошӣ ки ту ай ҳамин монетка чанд сум мехоҳӣ кор кунӣ. допустим, ту мегӣ ки ман $1000 дар ҳамин монетка вложит мекунам, $300 ман мехоҳам кор кунам. хорошо? $300 мегӣ мехоҳам кор кунам, достаточно. дальшиш мада неинтересне. тогда ту чӣ кор мекунӣ? ту вақте ки ҳамин $1000 дар ҳамаи покупкаота кардӣ, ту монетката ждат мекунӣ. например мегем, например монетка чанд хаст? 23. и графики 7 рӯза я ҳафтаина графика, допустим. например ту мегӣ ман 23 да ҳамира мефурӯшам. хорошо? 0,23 ман мегӣ ҳамира мефурӯшам. короче 5387 монета зарби 0,23 цент. пули ту мешава 1239 $. яъне ту уже 239 $ плюс даи. дальше уже ту худат решат мекунӣ. фурӯши, дальше ждат кунӣ, чӣ кор кунӣ. но одаме ки например мехоҳад ки ҳар рӯз трейд куна, например суми калон ждат накунем ки ма ҳозир ай $1000 кор кунам или ай $1000 $500 кор кунам. кам кор кунед. допустим $50 $100 неким тез кор кунед. ҳамира ҳамин схемара тез истифода баре баланси шумо тезтарак зиёд мешава. и бениҳоят тактикаи хубай. ҳамин одаме ки пули калон ҳама вақт тез мехоҳад кор кунад, обычно вообще кор намекунад он пули калона. барам ай майда ҳамаш сар мешава. бародаро, мо и примери мо ака $1000 да буд ва нигоҳ кунед ки разница почти бигем 20 цент, разница да 7,5 цент рафтестай. фаҳмидестен? яъне 7,5 цент боло рафт, шумо $239 плюс дошидем. правильный тактика қати, правильный стратегия қати. ака шумо фикр кунед ки монеткаи шумо, допустим, ҳамин хеле правильный стратегия агар истифода баред, например ҳозир 19 цента зана $2 шава или $1 шава, и уже
долгосрок меган ира. Уже короткосрок неста. Долгосрок да естественно шумо иқа тез намехаред. Например, 19 цент 1960 дромаден да бозор. Ты ждать мекини ки 18 шава. 18 да диим покупката мекини. Ждать мекини ки 17 шава. Сеим покупката мисол да 17 или да 16 мекини. Мисол долгосрок да. Ҳамихе кор мекунам. То же самое продажаша. Ты мисол я сол ждать намекини ки ира баъди я сол $200 кор кини. Не, вақте ки целите долгосрокай, ты, например, инем хали поён да хариди, не хали болоо да мефурӯшиша. Например, иҷада $3.60. Тогда не обязательно $3. Мисол ты меги ки ман долгосрок да мехоҳам $1 да амира фурӯшам. Ты агар амира да $1 донаша фурӯшӣ, пули ты естественно $1000 ты мешава $5387. И уже долгосрок меша. А краткосрочный хоин торговать кинен, ҳам хали значениёи майда қати тез откупат мекини. Вақте откупат кардан мегири, обратно як мезана боло мезана, резко мефурӯши $56 плюс дай, тамом гирифти пулта, дальше трейд мекини. Барои ки нигоҳ кунен, например, агар мо не мисол 7 рӯзара нигоҳ кунем или 1 рӯзара нигоҳ кунем, дидестен монетка да иҷа буд ғалтид, обратно хест, ғалтид, обратно хест. Ҳамаи ҳамида мешава сум кор карда, ҳамаи ҳамида. Ва як чизи муҳим аёди ма биромад, ҳамин намуд торговля ма фақат да спот мекунам, да фьючерси, маржа и чизода ма умуман намекунам, барои ки уҷада плечо дора ва и чиз ҳаромай. Из-за этого ма уҷада вообще савдо намекунам. И чиста савдои спот. Ҳама вақт старатся куне бародаро шуморам да спот торговать куне. Барои ки и вибри шумоай, ма шумора заставид намекунам ки фьючерс кор накуне, маржа кор накуне, и чиста вибри шумоай бародаро. Но айма як напоминание кардан шумо да ки ҳамин чиз ҳаромай. Ай ҳама хубуш спот, да спота мешава пули зур кор карда. Просто стратегия бояд боша, тактика бояд боша, план бояд боша. Агар тактикаи шумо, стратегияи шумо чотки боша, да ҳамин ҷарам пули хушрӯ кор карда меша. Мо, например, ҳозир и пример $10,000 буда, аки шумо представид кунед ки $10,000 қати савдо кунед, агар 3-4 цент и ҳиче, инем хеле ҳар рӯз бозӣ мекуна 10 цент, 5 цент. Шумо ҳар як 3-4 цент мехеза, 5 цент мехеза, ай $10,000 бениҳоят пули хуб кор карда мешавад. Например, мисол монеткаи аудио, мавзи телефонно да иҷа биёрам шумода. Например, монеткаи аудиоро 19 центи $10,000 да мехарем. Мешава 56631 монета. мо мегем мо да уқа бисёр даркор нест, 1 цент боло шава, мегем мефурӯшемша. 1 цент боло мешава, шумо $526 плюс даин. Барои ҳамақа и зависит ай портфели шумо, ай бародаро. Портфели шумо чиха калон боша, стратегияи правилни дошта бошен, да иҷа пули хушрӯ кор карда реальния. Но самое главное стратегия бояд боша. Ва ҳамин чизоеро ки ман да ҳамиҷа навистам, ҳамин чизоеро ки навистам, шуморам ҳатман бояд нависен. Например, дуромаден монеткара 1960 да $200 хариден, ҳама қадар количестваши нависен да заметкиётон. Бозор поён рафт, бо хариден, бо нависен. То оне ки мисол шумо мегем ки басай ма дига намехарам, дальше ма прибыль ждат мекунам. Нависен, общий тотал количествотона нависен, дальше ждат кунем ки бозор боло мерава. Мисол $100 плюс даен, $200 плюс даен, $1000 плюс даен, мефурӯшен, ай бозор, ай ҳамин монета меброем, и дальше я монетаи нав, или дальше я монетаро ждат мекунем меғалта, мегим ай поёнтар, бо ҳамира трейд мекунем, или дига монета да мегзарем. Мақсад осона, ягон қиндӣ надора бародаро. Самое главное правильно стратегияро истифода барӣ, кор мекунем.
ва цели ма дар ҳамин ҷа ҳамие ки чизе ки ма гузаштам, опыте ки ма дар ҳамин ҷа ҷамъ кардам, қатъи шумо делитса карданай. Стратегияро тамом кардаем. Гуфтум чизе ки буд, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтум, шуморо нависен агар чӣ стратегия қатъи кор мекунен. Мада интерес нефаҳмидам ва насчёт стратегия ки ма истифода мебарам, мадам интерес не. Шумо чӣ фикр мекунен? Маъқултон шид, маъқултон нашид ҳамин стратегия? Нависен дар комментариҳо. Интересни мада меша ки нигоҳ кардан, хондан. Як проекти нав буромадагай, проекти аҷоибай. Ман недавно ҳамин проекта дидам. Watch to earn. Переводиш чие watch to earn? тамошо ку пул кор кунам. Чӣ хеле ки дар YouTube шумо медурем видео тамошо мекунем, ман медурам видео тамошо мекунам, бе пул мақсад мо нигоҳ мекунем. ҳозир дар ҳамин криптовалюта як темаи пайдо шуда ки ту метавони видеоро тамошо кунӣ плюс пул кор кунӣ. Ман рости гап чанд одаморо биромадам дидам, бениҳоят сумои нормални кор кардастиам ва ин проекта худам уже изучат кардастам. Проекти нормальниай, дар пушташ одамои ба қувват истодагиай. Як одама рости гап нигоҳ кардам, дар як ҳафта то $2000 фақат ай просмотр кор кардае. Агар ҳамин проект шумода интересни боша, нависен дар комментария. Ман як отдельный обзор мекунам дар ҳамин проект, чӣ хел регистратсия кардан дар кораи, чӣ хел вообще истифода бурдан дар кораи ҳамин проекта, чтобы пул кор кунем. Ман метавонам як обзори отдельный барои ҳамин проект кунам. Агар интереснитон боша, нависен, ман бинам агар ки шумо дар ҳамин чиз маъқулай, ман як видеоча мекунам, мепартам мешава ин проект. Видеои имрӯзаи мо тамом меша, бародаро. Зинда боше, сеҳат саломат боше, ҳатман ҳамеша зирак боше, чтобы фиребтон накунад бародаро. Дар паноҳи Аллоҳ бошем. Худованд нигаҳбонтон бошад то видеои оянда.